Салом алейкум, мегзарем ба дарси навбатӣ ва сар мекунем аз башқи 112 бо ҳамроҳи шумо. Ва дар ин машқ омоварда шудааст фашангҳо. Фашангҳоро мо мегузарем як миқдор ва мехонем шарти мисолро. Дар фашанги баробар китф борҳои А, Б ва С-ро овезон кардан. Массаи борҳои А ва Б 4 килограммӣ мебошад. Массаи бори С чӣ қадар аст? Агар бинем фашанг чунин ҳол дорада, чунин тасвир меёбад ва ба забони русӣ рычаги мегӯянд. Хоб, ва бинем ки фашанги баробар китф чӣ маънӣ дорад. Яъне ки фашанги баробар китф бинед ки катакчаҳои аз тарафи рост ва чап хобида онҳо баробар мебошанд ва ин фашангро фашанги баробар китф мегӯянд. Ва массаи ин дарозии фашангро мо ба назар намегирем. Танҳо мо массаҳои ин борҳое ки дар фашанг овезон шудааст, мо ин вазнҳоро ба назар мегирем, чӣ гунае ки дар шарти мисол дода шудааст. Ва гуфта шудааст ки массаи борҳои А ва Б 4 килограммӣ мебошанд ва дар якҷоягӣ онҳо бошанд агар 8 килоро ташкил мекунанд. Ва мебинем ки аз тарафи рост низ боре бояд мо овезон кунем ки бояд ин фашанги мо дар ҳолати баробарвазнӣ қарор дошта бошад. Ва менависем формулаи фашангро барои оне ки фашанг чӣ бошад дар ҳолати баробарвазнӣ қарор гирад. Агар аз тарафи чап нависем, биёед F1 ва L1 менависем, озир ман мефаҳмонам ин чӣ дорад, ва F2 ва L2. Яъне ки L1 ва L2 ин китф мебошад. Дар ин ҷо зарб аст. Дар ин ҷо зарб, на ин ки тақсим. Хоб, биёед мо бинем, немо карда наметавонем. Хоб, дар ин ҷо зарб аст. Бинед, L1 ва L2, L1 ва L2 ин китфи фашанг мебошад. Ва F1 ва F2 бошад агар, ин қувваи вазнинӣ мо гуфта метавонем. Масалан, F1 баробари mg ҳаст. Хоб, агар ба ҷои F1 ва F2 монем агар, ну m1 мешавад ва боз m2. Хоб, ну метавонем нависта m2g. Хоб, ба ҷои F2 биёед мемонем, дар ин ҷо мешавад m1g баробари зарби L1. Хоб, баробари m2g зарби L2. Хоб, ҷ-ҳоро мо ихтисор мекунем, мемонад m1 L1 баробари m2 ва L2. Хоб, бинед агар дар ин ҷо як катакча, ду катакча, се катакча, чор катакча ҳастанд аз тарафи рост. Аз тарафи рост агар 4 катакча бошад агар, биёед L2-ро мо 4 мегирем. Ну, метавонед ки 4 метр гиред. Хоб, ва аз тарафи чап бошад агар, як катакча, ду катакча, се катакча, 4 катакча ва аз тарафи чап низ 4 катакча мебошад. L1-ро низ мо 4 метр метавонем гирем. 4 метр, 4 сантиметр, чӣ хеле ки ба шумо удобнӣ бошад. Чӣ хеле ки ба шумо мувофиқат кунад. Ман танҳо 4 мегирам. Хоб, бинед, дар ин ҷо як муодила мешавад m1 ва L1 баробари m2 L2. Мо бояд бо шумо m2-ро ёбем. Хоб, m2 номаълум аст. m1 бошад агар, ин массаи А ва Б аст. Ҳар яки онҳо 4 килограммӣ мебошанд ва ин суммаи онҳо 8 килограммро медиҳад дар якҷоягӣ. Хоб, 8 килограмм мешавад. L1 бошад агар 4 ҳаст ва m2 номаълум аст баробари мебахшед, зарби L2 мешавад. L2 низ 4 аст. 4 ба 4 ихтисор мешавад ва массаи 2 бошад агар 8 килограмм мешавад. Ва агар мо 8 килограммро дар нуқтаи С гузорем агар, ин фашанги мо чӣ мешавад? Дар ҳолати баробарвазнӣ қарор мегирад, яъне ки дар ҳолати равновесия қарор мегирад. Ва мо бо ҳамроҳи шумо варианти D-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 113.
талабагон дар муддати якчанд шабуна рӯз дар ҳамон 1 соат фишори атмосфериро чен карда, дар асоси натиҷаи гирифтаашон графики тағйирёбии фишори атмосфериро сохтанд. Дар кадом шабуна рӯз фишори нормалии атмосферӣ мушоҳида шуд? Хоб бинед, мо гуфтем ки фишори нормалии атмосферӣ ин 760 миллиметри стуни симоб мебошад. Хоб, миллиметр рубли 92 мегӯянд ба забони русӣ. Ва фишори атмосферӣ бошад. Агар бо паскал мо гуфта будем ки 101,325, инро дар ёд гиред. Бо миллиметри стуни симоб бошад, агар 760 миллиметри стуни симоб аст. Хоб, фақат мо дар як шабона рӯз мебинем ки ҳамин фишор ба 760 баробар шудааст, яъне ки ин дар ҳафтум шабонарӯзӣ. Хуб, ва дар ин ҷо Д ҷавоби ҳафтум шабонарӯзӣ аст. Мо чӣ мекунем? Ин ҷавобро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 114. Боз фашанг. Дар расм фашанги баробаркитов тасвир ёфтааст. Массаҳои борҳои А ва Б 4 килограммӣ мебошанд. Массаи бори С чӣ қадар аст? Хоб, дар ин ҷо мебинем, биёед акун ҳисоб мекунем. Ин дута катакчаро як катакча ҳисоб кунем. Агар ду катакчаро як катакча ҳисоб кунем, агар ин мешавад 4 катакчаҳои калон, агар гӯем, агар масалан 4 метр. Хоб, тарафи рости фашанг ин 4 метр мебошад. Биёед бо L1 ҳисоб кунем тарафи рости фашангро 4 ва массаи С-ро ёфтан лозим аст. Массаи С мешавад М1. Хоб, М1 номаълум аст ва агар мо тарафи чапи фашангро бинем, китфи чапи фашангро бинем, мо гуфта будем ки ду катакчаро мо 1 метр ҳисоб мекунем. Ду катакча ин 1 метр аст, бо ду катакча бо 1 метри дига ва дар ниҳоӣ мешавад L2. Хоб, L2 мешавад 2 метр. Дар ин ҷо 4 метр метавонем монем. Хоб, фарқ надорад, ё сантиметр мемонед, ё миллиметр мемонед. Ман метр мондам. Хоб, А ва Б ҳамагӣ 4 килограммӣ доранд ва дар якҷоягӣ онҳо 8 килограммро ташкил мекунанд ва М2 бошад, агар 8 кило ҳаст. 8 килограмм мебошад. Ва мо чӣ гуна ки формуларо медонем? М1 L1 баробар мешавад ба М2 L2. Хоб, дар ин ҷо мо ба ҳамроҳи шумо бояд М1-ро ёбем. Хоб, биёед мемонем ва меёбем. L1 ин 4 аст, М1 номаълум аст, 4ро мемонем ба ҷои L1 ва баробари М2 ҳаст 8 кило. Хоб, ва L2 бошад агар 2 метр. Хоб, метр бо метр мераванд, мо медонем. Ва 8 градус 16 ҳаст ва дар ин ҷо мешавад М1 баробари 4. Хоб, агар мо ин муодиларо ҳал кунем, М1 баробари 4 кило мешавад. Ва дар ин ҷо ҷавоби А ҳаст. Ҷавоби А 4 килограмм ва мо ҷавоби Аро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 115. Дар китфи чапи фашанги баробаркитов ду бори массаи ҳар кадомаш 2 килограмм овезон карданд. Дар овезаки ду бори массааш чӣ қадарро овезон бояд кард, то ки мувозинат барқарор шавад, яъне ки баробарвазнӣ барқарор шавад гуфтааст. Мо дар ин ҷо дорем ченаки 2, овезаки 2, яъне ки дар ин ҷо бошад, агар мо дорем ду бори массааш 2 килограммӣ ва массаи онҳо мешавад дар якҷоягӣ 4 килограмм. Хоб, боз ҳамин формуларо истифода мебарем. Дар ин ҷо бошад, агар М1 мегирем. Хоб, биёед М1-ро аз тарафи чап гирем. М1 мешавад зарби L1 баробар М2 мешавад зарби L2. Хоб, агар бинем L2 ин баробари 2 аст. Хоб, М2 номаълум аст. Менависем. Хоб, М2-ро мо бояд ёбем ва L2 бошад, агар аз ин ҷо мо гирифтем 1, 2, биёед 2 мегирем.
баробар L1 бошад, агар 1 аст. Хуб, дар ин ҷо қарор дорад, дар ин китви чапи фашанг 1 аст ва M1 бошад, агар дар якҷоягӣ 2 бор 4 килограммро ташкил мекунад. 4-ро мемонем ва M2 бошад, агар баробар мешавад ба 2 килограмм. Хуб, ба 2 килограмм баробар мешавад ва ин ҷавоб дар ҷавоби D ҳаст. Мо ҷавоби D-ро интихоб мекунем. Ин буд машқи 115. Мегузарем ба машқи 116. Хуб, ба ҷисм дар даруни об 2 қувва таъсир мекунад. Қувваи вазнинӣ F ки амудӣ ба поён равона аст ва қувваи архимедӣ Fa ки амудӣ ба боло равона аст. Агар шарти чунин F-и қувваи вазнинӣ зиёд бошад аз қувваи архимедӣ, чунин шарт иҷро шавад, бо ҷисм чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? Хуб, бинед, бояд шумо хуб, теорияро бояд тамошо кунед. Қасд қувваи архимедӣ ва қувваи вазнинӣ. Агар гуфта шуда бошад ки амудӣ яъне ки ин вертикалӣ мебошад. Яъне ки ин вертикалӣ ман безик кашидам. Хуб, ниё кунед, ин вертикалӣ мебошад, бояд як хати рост аст дар ин ҷо. Ин амудӣ ҳаст, ба боло таъсир мекунад қувваи архимедӣ ва ба поён таъсир мекунад қувваи вазнинӣ. Яъне ки қувваи вазнинӣ ҳам вақт ба замин ҷазб мешавад. Қувваи архимедӣ бошад, агар дар дуруни об ҳамавақт ҷисмро ба боло мехоҳад ки тела диҳад, яъне ки мехоҳад ки ба боло бардорад. Хуб, биёед мо дар ин ҷо мебинем чӣ гуна мешавад. Хуб, мо тоза кунем, давом медиҳем. Хуб, мебинем, мо гуфтем ки 116 машқ. Хуб, қувваи архимедӣ ин ба боло ҳаракат мекунад, ва об бошад, агар қувваи архимедӣ ба боло ва қувваи вазнинӣ бошад, агар ба поён. Агар қувваи вазнинӣ зиёд бошад, агар нисбати қувваи архимедӣ, то ҷисм ба поён ҳаракат мекунад. Ва дар ин ҷо бошад, агар зери об меравад. Зери об меравад, ин ҳамин ягон вариант аст. Варианти А-ро интихоб мекунем. Боз мо дигар вариантҳоро мебинем. Дар сатҳи болои об не, нотуғри аст. Дар даруни об дар ҳолати не, озодона ба сатҳи об не. Яъне ки ҷавоби мо, дурусти мо танҳо варианти А мебошад. Машқи 117. Ба ҷисм дар даруни об 2 қувва таъсир мекунад. Боз ҳамин қувваҳои мо, қувваи вазнинӣ ва қувваи архимедӣ. Амудӣ яъне ки ин на ин ки горизонталӣ, яъне ки вертикалӣ. Хуб, вертикалӣ чунин намуд дорад. Ба забони тоҷикӣ амудӣ мешавад. Хуб, агар шарти чунин иҷро шавад, ба ҷисм чӣ ҳодиса рӯй медиҳад? Яъне ки қувваи архимедӣ зиёд аст нисбати қувваи вазнинӣ. Яъне ки ҷисм чӣ кор мекунад? Ба боло ҳаракат мекунад ва зери об намеравад. Дар сатҳи болои об шино мекунад. Яъне ки ҷавоби B бози тоғри омада истодааст. Биёед дигар вариантҳоро бинем. Дар даруни об дар ҳолати не, озодона зери об меравад. Не. Яъне ки танҳо ҷавоби B дуруст аст дар мо. Ба боло мебарояд вақте ки қувваи архимедӣ зиёд бошад. 118 савол. Самти қувваи архимедиро нишон диҳед, ки ба варзишгар дар қавс шинокунанда таъсир мекунад. Мо гуфтем ки қувваи архимедӣ ҳамвақт ба боло равона аст. Ва ин мешавад F2 ва ҷавоби А-ро интихоб мекунем. Машқи 119. Таҳти таъсири кадом қувва ҷисм дар сатҳи об шино мекунад? Яъне ки қувваи архимедӣ боза 119 ин қувваи архимедӣ ва Б-ро мо бо шумо интихоб мекунем. Бисёр саволҳои осон аст. 120 савол. Таҳти таъсири кадом қувва ҷисм дар моеъ меғотад? Биёед инро ба шумо медиҳам, дар комментария нависед. Як
фикр кунед. Хоб, уже ҷавобашро гуфта самти қувваи Архимедӣ ба заврақ таъсиркунандаро нишон дихед. 121 савол ва ин мешавад ба боло. Ҳам вақт гуфта будем. Мо ин саволро ва ҷавоби биро чикор мекунем? Интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. 122. Ҳошим биги дега. 4 варзишгари массаҳояшон мувофиқан Эми 1 баробари 40 кило, Эми 2 50, Эми 3 30 ва Эми 4 45 килограмм бо суръати яхела медаванд. Импульси кадом варзишгар аз ҳама зиёдтар аст? Яъне ки мо ба импульс омадем. Импульс бо ҳарфи П ишорат мекунанд. Низ бо ҳарфи П мисли фишор ишорат мекунанд. П баробари мешавад М зарби В. Ин импульси ҷисм аст. Импульси ҷисм. Хоб, импульс тела мегӯянд бо забони русӣ. Импульс тела. П баробари М зарби В. Хоб, анакун мо бояд ёбем импульси кадом варзишгар аз ҳама зиёдтар аст. Суръатҳо доимӣ ҳастанд ва мо хулоса мебарорем танҳо аз масса, яъне ки массаи кадом варзишгар зиёд бошад агар, метавонем гуфта ки импульси ҳамон варзишгар низ аз ҳама зиёд мешавад. Дар ин ҷо бошад агар массаи дуюм варзишгар аз ҳама зиёд аст, 50 килограмм мебошад. Массаи дуюм варзишгар 50 килограмм мебошад ва метавонем гуфта ки импульси дуюм варзишгар аз ҳама чи аст? Зиёд аст. Ва мо ҷавоби Б-ро ба ҳамроҳи шумо вибр мекунем, яъне ки интихоб мекунем ва дуюм варзишгар ин ҷавоби Б ҳаст. Хоб, мегузарем ба машқи 123. Импульси парранда гуфта шудааст ки 6 килограмм зарби метр тақсими сония мебошад. Суръати парвози парранда чӣ қадар аст? Паррандаро массааш 1,5 кило мебошад ва мо формулаи импульсро менависем М зарби В. Хоб, мо бояд суръатро ёбем. Аз ин ҷо мо суръатро агар ёфтем, мешавад П тақсими М. Ин баробар мешавад 6 тақсими 1,5. Хоб, 6 тақсими 1,5 мешавад 4 метр тақсими сония. Ин ҷавоби А ҳаст. Мо интихоб мекунем. Хоб, 124 савол. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда импульси пиёдагардро ёбед. Пиёдагард. Хоб, импульси пиёдагард бошад агар П баробари М зарби В мешавад ва Мро мемонем. М 50 аст аз пиёдагард массааш ва 0,5 суръаташ аст. Ин баробар мешавад ба 25 килограмм метр тақсими сония, яъне ки 25 килограмм зарби метр тақсими сония мешавад. Ин воҳиди ченаки импульс аст. Аз ёд набароред. Ва 25 килограмм зарби метр тақсими сония ин ҷавоби А ҳаст. Қайд мекунем. 125 савол. Импульси тайёраи парвозкунандаро ёбед, ё парвоз карда истодаро ёбед. Хоб, дар ин ҷо бошад агар импульсро мо менависем П баробари М зарби В боз. 40 тонаро мегардонем ба кило ва ин мешавад 40,000 килограмм. Хоб, ва зарб мекунем, ба системаи си овардем ба суръат 200 метр тақсими сония. Баробар ва ин мешавад чанд мешавад? Инро гирем агар 8 зарби 10 дараҷаи 6 мешавад. Хоб, агар хато накунем. 125 бале. 8 мешавад зарби 10 дараҷаи сета бо сетаи дигар 6 мешавад. Хоб, 6 мемонем. Килограмм метр тақсими сония. 8 зарби 10 дараҷаи 6 килограмм тақсими сония ва ин мешавад ҷавоби С. Ҷавоби Сро бо шумо интихоб мекунем. Меравем ба машқи 126. Машқи 126. Таҳти таъсири зарбаи футболбоз тӯб соҳиби кадом импульс шуд? Яъне ки боз ҳамон формуларо истифода мебарем ва ҳал мекунем. Хоб, биёед шумо нависед ин ҷавобатонро дар коммент ва мебинем ки аз шумо чанд ҳосил мешавад. Мемонем.
127 савол. Импулси дучархаронро ёбед. Массаи дучархаро ба эътибор нагиред. Яъне ки импулсро ёбему, массаашро ба эътибор нагирем. Массаи дучархаро ба эътибор нагирем. Хуб, мо танҳо аз массаи варзишгар истифода мебарему халос. Яъне ки массаи варзишгар агар 40 кило бошад, на ин ки импулсу велики ва варзишгаро меёбем ва дар ин ҷо бошад, агар танҳо аз импулси варзишгаро меёбему халос. Хуб, м зарби в мешавад ва ин баробар мешавад 40 зарби 5 ва ин мешавад 200 килограмм метр тақсими сония. Зарби метр тақсими сония. Ва ин мешавад ҷавоби B. Хуб, ҷавоби B-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Ва мегузарем ба машқи 128. Хуб, 128 мегузарем. Мактабача ба бор қувваи F баробари 300 ньютон дода шудааст. 300 ньютон. Хуб, гузошта онро ба S баробари 10 метр кучонд. Кори иҷро кардаи ӯро ёбед. Самти қувва ба самти кӯчиш равона аст. Яъне ки самти қувва ба самти кӯчиш равона бошад, агар ҳам қувваву ҳам кӯчиш ҳамин тарафу ҳамин тараф чӣ доранд? Равона шудаанд. Яъне ки ҳам писарак, ҳам қуввааш ба як тараф равона шудааст. Ва S бошад, агар дар ин ҷо самти кӯчиш 10 метр мебошад, яъне кӯчиш низ ба ин тараф равона шудааст. Хуб, агар формулаи корро нависем, формулаи кор ин баробари F зарби S мешавад, қувва зарби масофа. Ва мемонем 300 ньютон зарби 10 метр. Агар мо ньютонро ба метр зарб кунем, ин метиҳад ба мо ҷоул. Ва 300 зарби 10 ин мешавад 3000 ҷоул. Хуб, 3000 ҷоул мешавад. Камтаре хатто наистем, биёед толӣ кунем. 3000 ҷоул мешавад. Ва ҷавоби С-ро бо шумо интихоб мекунем, ки дар ин ҷо 3000 ҷоул дода шудааст дар машқи 128. Хуб, дар ин ҷо мо ба охир мерасонем дарсро ва то дарсҳои оянда хуб монед.